Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Саудо ТВ мардуми ғариб, мардуми мусалмони тоҷик, ҳама каза хубанд инҷан. Ирӯз 8 июни 2024 сол 1000 рубл дар амонатбонк 121 сомонӣ. ба хотири шумо мошинбозор рафтаем, навор кардаем мошинаи хоси шуморо аз рӯи комментарияи шумо. Хулас тамошо кунед бо диққат, кадомеш маъқул мешавад занг базанед рафта харидор кунед. башавиз барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе боша, агар мо дар реклама мегузорем, фурӯшта мегузорем, ҳаракат кард савдо карда метавонем. Ирӯза наворда ҳастай Opel Astra G ҳастай, Opel Astra H ҳастай бо нархи арзон, Astra F ҳастай, хечбек караванои простой, Daewoo Nexi ҳастай, VAZ 2107 ҳастай, Mercedes-Benz C-Class ҳастай, Kia Optima ҳастай, Toyota Camry D ҳастай. наворда тамошо кунед. дар канали мо подписатсия кунед, лайкотона базанед, эълона мо сар мекунад. нафарое ки дар Федератсияи Россия ҳуҷҷат надорен, чи зан чи мард фарқ надора. Инами бародари мо Шаҳриёр да муроҷиат кунен ки ира тамоми блогерои машҳур реклама мекунанд. Дар шумо я студентский билет мекунад ки шумо метавонед 1 сол озод бигарден. одами боваринокай ба дили пир будроен бинависин ша. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ дӯстон. Daewoo Nexi ҳастай ки равон мон кардан дар ноҳияи Хуалинг. солаш 1996, 25000 сомон нарх. мотор 1.6 механика, гази бензин. барои тамос рақамҳои +7 949 да занг мезанед. балонои Nexi 70% ҳуҷҷати 6 моҳа алиш мешавад. 4 та электропакет дорад. ҳадавои 100%, краскаш ягон проблем надорад. мошинча хулас тоза, ҳолаташ бениҳоят хуб астай. ана ҳамин Nexi Daewoo бояд фавран савдо шавад бо нархи 25000 сомонӣ. боз муомилаи хуб мекунанд дӯстон. зангават кард чахчах аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед, бо худохоҳ ягон чиз сертификатон мекунад. хулас бояд фавран Nexi фурӯхта шавад. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D ҳастай ки навориш кардем дар ноҳияи Восе. 115000 сомон нарх. 2010 сол, соли баромади мошин. бензин плюс газ. мотор 2.4 автоматай. ана ҳамин мошин дискачаҳои фасон, краска тоза, даруну беруни мошин бениҳоят тозакай. утилизатсия дорад. документи 1 сола ҳам дорад дӯстон. балоно 100%, краскашам 100%. расходаш 9 литр. алиши вариантора мебинем, худотон пешниҳод кунед. ина мошин, ина ҳамин ҳолат бениҳоят тоза, даруни мошин тоза, автоматай 2.4 хулас муомила мешавад. занг бизанед аз номи канали мо Саудо ТВ муомила кунед. худохоҳ ягон чиз бо сертификатон мекунад. дар ноҳияи Восе Toyota Camry D. любителои Camry бошен, агар нависем ки мо тамошо кардастем ба хотири Toyota Camry. навори шумо ҳаррӯза мо тамошо мекунем. бачаҳои азиз, навори мо дар лайк бизанед, дар канали мо Саудо ТВ подписатсия кунед, эълонҳоро дарчи тамошо кардан бигирем. ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама подписчикои канали ма Алишер 01 бародаро. ин аз старти бози сеюма мондем. ҳама каса як бор мошинотона тамошо кунед. бародаро мошинотона тамошо карден. дар бозии сеюм има бародаро 254 та призае ки 4 таш мошинае. 2 та Camry D SK, 1 та Mercedes, 1 та Opel Sedan, 8 та iPhone 15, дал 6 конвертои плияе.
бародаро барои билет харидорӣ кардан ин ҳамҷада телеграма мебуроя Алишер Давлатов 01 чихеле ки ҳамҷада нависагия ҷона монда Алишер Давлатов 01 менависен телеграма мебуроя ҳамуҷада видеои прай бозӣ ҳастае ки номерои WhatsApp душанбеситима ҳамҷада ҳастае барои моҷа номери душанбесити ё WhatsApp монамонем канала махка мекунам бародарам хе ба даҳан мегум мисол бигиренша номерои WhatsApp бозида салом роӣ мекунен автоматик мисол дар бораи бозӣ шумо дар маълумот мерава. Рақамҳои WhatsApp-и мо бародаро 205 77 71 71 плюс 992 205 77 71 71 WhatsApp дар салом роӣ кунед дар бораи бозӣ маълумотиш мерава. Барои нафарое ки лайк мемонанд комментария мемонанд ду телефон мондагиай ҳама каса бародаро бидроин лайк монен комментария кунед касе чизе ки менависа комментария кадом нафаре ки ай ҳама ҳамин комментариҳо бисёр боша як телефон мегирам баъд нафаре ки комментарияш ай ҳама ами лайкҳое ки мисол мемонанд дар комментария ай ҳама лайк бисёр боша удам як телефонаи бародаро як бори дига ҳама каса мошинотона тамошо кунед ба ҳамаи шумо бурдбори хонум худованд ҳамата нигаҳбон боша успех кунед бародаро билет харидед. دوستان مگذاریم به سومین ماشین نوار کردهمان. ماشین نوبتی ما اوپل استراجی است که در ناحیه دنغره قرار دارد. سودا می شود با نرخ 45000 سومانی. سالی برآمد 1999. تولک بنزین. موتور 1.6 مکانیکا. утилизация надорад, документи 6 моҳа дорад. Срочна фурӯшӣ. барои тамос рақамоша мондем ҳамин 0010 WhatsApp шонда муроҷиат карда бигиренша. балону 80%, краска 90%, расходаш 8 литр. алиш намешава, муомила дорад. 45000 сомон ҳозирашда. ана ҳамаи мошин ина салони тоза. дарони мошин беҳад тоза, люк дорад. хулоси гап ки муомилаи хуб мекунам буд. 45000 занг бизанед дӯстон, масриф карда бигирем. مگذاریم با چهارم ماشین فروشی. ماشین نوبتی وزن 2107 است که در شهر کلوب نرخ 16000 سومانی با سودا دارد. سالی برآمد 2004 سال. بنزین گاز 1.6 مکانیکا موتور. برای مراجعت کردن واتساپ شون 985 زنگ زنید. بدون utilizatsiya. داکومنت هم ندارد. 2107 فروشی با بالون 70%، کراسکای 100%. پرابگ 87000 کیلومتر. مسئله راسخودش 7 لیتر راسخود دارد. علیش هم میشوه معامله میکنیم. پیشنهاد کنید علیشی ورانتتون خیلی بنرخ 16000 با سودای خوب میشوه. انا همین ماشین 87000 کیلومتر یعنی که پرابگ دارد. معامله خوب میشوه. علیش هم میشوه. زنگ بزنین بچه‌ها چخ بگیرین. خلاص گپ که سودا در نزد ماشین در شهر کلوب. بهوده ناراحت نکنید.
мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини навбати мо ҳастае ки Opel Ashka ҳастае ки соли баромад 2006 сол 55,000 сомон нарх. айни ҳол дар шаҳри Душанбе мошин нахаду гаштест мега. як наҳи дизел, коробка механика 2006 сол, краска сия. ин ҳами Opel Ashka бояд фурӯхта шавад без утилизатсия. документаш то моҳи январа ҳастае. балоно 70%, краска 100%, 310,000 километр пробег. расход 7 литр алиш намешава, муомила дора. хулос гап, краска беҳад тоза дӯстон. занг бизанед аз номи канали мо Савдо ТВ, бо ягон сум арзонтон мекунад. худо хоҳад мотор тоза, ин ҳами состояние фурӯхта мешавад. 55 та ҳозирашта бо савдо мешавад. ин нархо беҳад мақсад ки хеле нархо хулас нест бачако. ин мошин бояд фавран чӣ шава, савдо карда шава. мардуми ғариб лайкотона бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. навори баъдна худо хоҳад хонаҳои фурӯшӣ мешавад, тамошо кардан бигиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ дӯстон. Daewoo Nexia ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб 21,000 сомон нарх. мошинбозору мошинбозори Гулбук ноҳияи Восеай. мо рафтем навор кардем. гази бензин, мотор 1.6 механика, соли баромад 96. ҳамин навори мо лайка бисёр бигира. худо хоҳад боз мошинбозорҳои дига ҷо мерем, аз ҷумла Қирған мерем, Ҳисор, Хуҷанд, Душанбе рафта бариш мо навор мекунем. агар ба шарте ки ҳамин навори мо 700-800 та лайк бигира бачак азиз. дастгирӣ аз шумо шава, пешравӣ аз мо мешавад. масъалаи утилизатсия надорад. документ то декабр ҳастай. балоно 80%, краска 100%, расход 7 литр алиш намешава, муомилаи хуб хулас мекунем меган. савдо дар назди мошин. мошин бошад дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад дӯстон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ дӯстон. мошини ҳафтум Opel Astra ҳастае ки дар кузови каравани простой аз рӯи дархостҳои шумо навориш кардем. айни ҳол дар ноҳияи Муҳаммадолӣ, Московский, Мир Саид Али Ҳамадонӣ қарор дорад. инами каравани простой дарҳол бояд чӣ шавад, савдо шавад. 30,000 сомон нарх. соли баромади караван 97. бензин, газ, мотор 1.6 механика. масъалаи утилизатсия надорад. документам надорад. ватсапшон 903 муроҷиат кунед. балоно 85%, краска 100%, пробег 288,000 километр. расход 10 литр, муомилаи хуб хулас мекунам бачаҳо. салон тоза, мошин тоза, краска ҳам беҳад тоза кай. хуласи гап ки инами мошина бояд фурӯшанд. 30,000 сум нарх. боз муомилаи хуб хулас мекунанд. мотор тоза, чашко беварид, яъне ки заводиска куча. зангаватка чахчах када бигирем бачаҳо. навор маъқул боша, нависен ки наворотон беҳад навори зур, маъқули дига бошед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class ҳастае ки соли баромад 1999 дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепада қарор дорад. 65,000 сомон нарх. бензин, газ, мотор 2, коробка механика, краска тоза, дискои фасон, кузов тоза, чашко заводиской, мотор, коробка 100%. мошинча тоза ҳай, задагӣ, буридагӣ, варидкардагӣ, пусидагӣ надора. устота биёр бибина, яъне ки шумо пул метен мега. сум дода мегирен, проверкаш бигирен, бигирен. иншоаллоҳ касе ки мехара пушаймон намешава, бурд мекунад. 65 та бо муомилаи хуб мекунад. дӯстон, мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Kia Optima ҳастае ки аз рӯи дархости подписчико Kia Хароам бисёр дай. соли баромад 2015 дар шаҳри Душанбе 105,000 сомон нарх.
ана ҳамин кия фавран бояд савдо шава бензини холи сӯзишворӣ абё мотор 2.4 коробкаш автоматай мешини худаш мерава вагон нозада мошина ҳай мекунӣ халос мега мотораш коробкаш катализатор кондитсионер масалаш 100%. ранги мошин пачка ҳай краска хачай мошин радной краска хулас 105 дори омада биёй мошинаи пешбин диги бира мега ин ҳами мошин бояд савдо шавад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ дӯстон. некси даи васитае ки соли баромад 96 мардуме ки некси мехоҳем тамошо кунед иш арзонтаракай види вирифтра аҳай бачаҳо тамошо кунед. соли баромад 96 дар шаҳри душанбе 13500 сомонӣ нарх савдо мешавад бо нархи 13500 бо муомила дора бензин газ мотор 1.6 механика мошинча тоза дар ҳолати бениҳоят хуби техникӣ қарор дорад мотор коробка масъалаи хадавоишам мега 100% балоно 70%. ҳуҷҷатҳо тамом шудагӣ краскаи сурхи тоза савдо дар назди мошин дар шаҳри душанбе бо нархи 13500 савдо мешавад. бачаҳои азиз хуб навори мо тамом мешавад ҳатман ва ҳатман дастгирӣ шава навору падилиста шава худо хоҳад ҳан қариб падилиста шава иншоалло мошиное ки роӣ карданд савдо шава беҳтарин мешава. аз рӯи дархостҳои шумо зиёди мошинро навор кардем. касоне ки ҳамин навор мошин наёфтен номе нашин навори баъдина тамошо кунен. канали мо Сауду ТВ дар хидмати шумо бо хонаҳои арзон мошинҳо ва заминҳои арзон квартирадан дар хона шумо хулос гап ҳатман ва ҳатман барои реклама муроҷиат кунед. замин мошин чизе боша мо реклама мекунем. албатта ки хона боша дар канали Хонатж ва Сауду ТВ мошин боша дар канали Сауду ТВ ва тикток Инстаграм. хайр худтон хизматшуд.